ассалому алайкум бародарои азиз. Бародаро дар навори имрӯзаи мо часпондани 3D панел меравад. Тамошо кинед, мебинед мақсад чӣ хел меша, чӣ хел намеша. Мо гуфтем ба клей чӣ кинем ки нашид ана ба герметик мекинемша. Қоидааш кадем герметик қат мезанем. Гипсовия 3D панелой намияй. Ина коробкаш намияй бародаро. Ина девола бояд ма 3D панел занам. Шумо бо мо монед, тамошо кинед чӣ хел меша, чӣ хел намеша. Мебинед нагуфта намуна мо инҷа лазера задагим, размер дар кори ма гиртагим, ба лазер сар мекунем ки нагреза. Боқӣ дар амони Аллоҳ бародаро тамошо кинем, падилица кинем, мо аз шумо миннатдор мешем. Лайкака буҷихин. Ана бародаро 3D панела ба жидки гвоз клик кардем. Чӣ хеле ки шумо мебинед бародаро нагуфта намуна ки дастикои ҳами жидки гвоза истифода набаред. Шпаклёвка истифода баред, ягон клей ки мақсад торжа краска бақапа. Инам хали короче эҳтиёт кинем. Ана бародарои клей ки мо дастико шакидисем специально клей шпаклёвкаи мақсад таркиби шпаклёвкаи клей. Ин жидки гвоздест ҳамҷа аҳамияте ма як пистолет барои жидки гвозде я тиш пистолетиш клей барои стикоай. Агар хали клей надошта бошем метавонем шпаклёвка истифода барем. Ина порнография заиба меша назикини. Анам хешид бародаро. Короче, шукри Аллоҳ, имрӯз рӯзмона дар ҳами пайи телевизор ба задани 3D сарф кардем. Бо чӣ гуфтанем бародаро, ҳамаи шуморо Аллоҳ нигаҳбон боша. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки даимотон падилитса кинед, дастгири кинед канали моро, як лайк мондан ёки як подписатсия кардан фикр мекунам барои шумо мушкил нест. бародари тоҷиктона дастгирӣ кинед. Аллоҳ нигаҳбонтон.